Келин, писарам аз Русия пул фиристодааст. Зуд рафта гирифта биёед. Диси, буваҷон. Бо куштагӣ. Шавҳар шуда занам хавотир шуд намегӯд. Ҳа ош ба одам то нӯя, то да ёзда дӯздая, а то дуи шаба неку. Чо кунам, чо кунам, чо кунем, чо кунем. Ошиношон телефон мекунем. Так. Анварҷон. Алло. Алло. Ассалом, назми шумо дурустми? Ва алайкум, ким? Нашинохтам. Ман Амирҷонни занашон. А, келин, шумо назми дурустми? Наз раҳмат, наз раҳмат. Тинҷи будми? Вай, шавҳари ман кане? А, шавҳаратон хони ман бе. Мо чойхона бевақт биромдем, ҳамиқа раба рафта чо мекунӣ? Гуфтам чойхона дурандаку, биё хони ман ба хорам мон гуфтам. Ҳаминҷа мон, ҳозир дастуршӯӣ биромад, ҳозир. Ҳа тинҷими ба ё охир? Тинҷ, тинҷ, хавотир нашавед. Ҳа, маълаш. Ман сар ки мефирсонам. Маълаш. Хавотир нашавед шумо. Что-то подозрительно, да? Дуям ошношон телефон мекунам. Алло, ассалом. Алло, ким? Ман Амирҷони занашон. Я, келин, шумо назми дурустми? Наз, раҳмат, шавҳарам. Ҳа, ҳа, хони мананда. Вай, мо имшаб чойхона нӯшидагӣ будем. Сони камтар нӯшидем, сони маст шуд, биё хона хорам мон. Чӣ мерёзи маст гуфтам. Хорафта хезад, пагрӯз мефисонам ман. Ҳа, дуруст мевоям? Ҳа, дуруст, дуруст. Пагрӯз бедор шавад, ман хонтон гусел мекунам худам. Майлаш. Хуб, майлаш. Инаш хони мананда мегӯд, инаш хони мананда мегӯд. Кадомиш А, маниша меписа. Так, маниша. Алло, маниш. И, ҳа, ди, ҷасад, қалайто, дурустми, нағзми? Дурустми ту, ҷонича? Ҳа, дугонам ҳаст, гуфтаям, намепурсиянд, телефонам намекунӣ. Мана телефон кардам ку. Гӯш кун, аслаш маната гапам буд. Шавҳарам то ҳамин ҷоқа нестия. Представляешь? И, муборак шавад, муборак шавад, навша ёфтям. Ҳозир нидақазиқи дугон? Ҳа, ҳа, майлаш, майлаш, гап зан, зе проблемата? Нестиян то ҳамин ҷоқа. Якта ошношам ба телефон кунам, хони мананда мегӯяд. Дигараш ба телефон кунам, хони мананда мегӯяд. Ман кадомиш ба бовар кунам? Маслиҳат темам ба? И, ягонташ ба бовар накун. Во ҳамаш дурӯғчи ва шавҳарат хони мананда. Хони туянда? Ҳа. Чо кадосам хони тува ва ё? Мана шавҳари ман ки PlayStation бозӣ кадосям. А тез шоя шавҳари ман? Ҳа, мефирсонам. Ҳамсим куй ҳо. Бохӯрдагӣ чо кунам ман? Майлаш. Майлаш, хай. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.